ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш.tj. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12та мошинои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем. Мошинои арзон, мошинои ҳар гуна ҳастанд ки аз ҳар шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристоданд ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментаре нависем ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинои гуфтагидона ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонем ки дар номерои имо ба ҳисаби мо рӯй кунед. Мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, мо бошад навора сар мекунем. То охираш тамошо кунед, ай нархҳои мошинои мо бохабар шавед. Навора сар мекунем, рафтем. Якум мошини фурӯшӣ ҳастад баъдро Opel Astra F ҳастад ки дар кузофи хечебек соли барои 6 1997 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. мотораш простои 6 литра, коробкаш механика, мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин 1 сола ҳуҷҷат дорад. мошин мега 1 дасткаштаги аст, 4.80%, 4 дискави рамашка, чихолои нав, магнитофон ҳамаш кор мекунад, хадавоям кадаги ай. мошин мега 100% 1 дасткаштаги аст, срочно фурӯхта мешавад бо нархи 36000 сомонӣ. бо арзонтар ва муомила мекунем, мега омада аз пеш билен савдо мекунем. ин мошин дар шаҳри ваҳдат қарор дорад. кадоми шумо ки мехоҳед рақамҳо мегафоншон навистаги аст, дар рақамҳошон WhatsApp пайваст доранд, савдо дорад. дигар маълумотои пурра аз рақамҳошон. шумо дам агар ҳамхали мошинаи фурӯшии хона, замин, квартира, ягон техника барои фурӯхтан дошта бошед, баъдо ин намхел метавонед ки сурат маълумот, адрес ҳамаша нависта рӯй кунем. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. лайкотон нагузоред ва навори моро дар WhatsApp имо-то подписа кунед. раҳмат барои дастгириётон. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастад баъдро Toyota Camry ҳастад ки американка соли барои 6 2011 солае ки бензини холия. мотораш 2.5 литра, коробкаш автомат аст. сайстани мошин мега нахаду беҳтарин сайстани. мошин мега 1 сола ҳуҷҷат дорад, 1 сола танировка, люк дорад, магнитофонҳои оригинал, самбуфер ҳамаш кор мекунад, 4 балони нав, диска ҳамаш кожни салон 100%. мошин мега пачти мегад, вагония мегад. мошин бениҳоят тоза, ҳамин дуруни шарда гаштаги ай. сайстани бениҳоят тоза американка. нархи мошина мега 170000 сомонӣ гуфтесем, бо арзона мешавад. муомилаш дар назди капоти мошин ба телефон мега савдо накунем. ин мошин дар шаҳри душанбе 170000 сомонӣ, рақамошо 918 вавилон аст. кадоми шумо ки мехоҳед дигар маълумотои пурраша аз рақамошо гиред. мошини бе расход, бе камбудӣ. дӯстони азиз, агар шумо ягон марка дигар хел мошин мехоҳед бошед, агар дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел марка дар кор аст, мо агар ёфтем ба ҳари шумо видео када пешкаштон мекунем. дар канали мо обуна шавед, лайкотон нагузорем ва силкаи навори моро дар WhatsApp имо чиз доред, аз шумо хоҳиш дорем ки подлисаш кунем. таи мошини фурӯшии навбатӣ ҳастад баъдро Opel Astra F ҳастад ки дар кузофи караван светои сафед соли барои 6 1996 ҳастад ки 1996 сол бензин газ дорад. мотораш 6 литра, коробкаш механика, мошин мега дар ҳолати хуби техники қарор дорад. мошин мега камтар мега расход дорад, мега масъала камтар мега мотораш масъала мехӯрад. дигар ҳама ҷои мошин мега 100%. 4 баллонҳои покришку 80%, 4 дискаҳои молодёжни, магнитофон, родной краска сафед. мошин мегад нахаду. камбудиш ҳамин ки фақат мотор камтар мегад масъала мехӯрад. тамом хайна ба фикр мешавад ки моторша тачид кунед, ба фикри масъала хӯриш гум мешавад. бо хитон хай мисол фикр када гиред. нархи мошина мега 25000 сомон гуфтесем, бо арзон мешавад. ин мошинам дар шаҳри душанбе пойтахт қарор дорад ки 96 дигар ҳамаҷош мега 100%. рақамҳои телефоншо билена, кадоми шумо мехоҳед маромат тамос гиред. чорум мошини фурӯшӣ ҳастад баъдро ҳастад Toyota Corolla ҳастад ки соли барои 6 2008 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. мотораш 6 литри простои, коробкаш автомат, мошин мега дар ҳолати хуби техники қарор дорад. мошин мега тоза мега, фақат дуруни шарда гаштаги, 4 баллонҳои нав, 4 диска, кондитсионер, электропакет, мотор беҳтарин, хадавои кадаги, коробкашо мега 100%, коробкаш мега ғам наметиҳад. мошин мега ҳамин дуруни шарда фақат гаштаги аст, срочно мефурӯшем, не ки алиш намешавад. нархи мошина мега 80 та гуфтесем, бо арзон мешавад. танҳо дар назди капоти мошин омада аз пеш мега лободиша парагана бинем, бо савдо мекунем. мошин дар шаҳри душанбе то қасуми холӣ алиш намешавад, не ки арзон мешавад. рақамошо TCL аст. дӯстони азиз, кадоми шумо харидор бошед, дигар маълумоти пурраша гиред.
Панҷум мошини фурӯшӣ ҳастаи бардорум Mercedes-Benz C-классе ки сечкаи сафед соли барои 6 1994 ҳастае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. Мотораш як 8 литра коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуб қарор дорад. Сайзтари мошин мега хубай соҳибшон ҳамихел гуфтиян. Дигар маълумотои пурраша мега конкретан дар назди капоти мошин даже модал маълумотои пурраша нагуфтиян. Ин ҳамихел сайзтари ҳамихели света ин ҳамихели баллонои средни дорад дӯстони азиз ки маълумотои пурра мегад ба телефон ёки омода аз пеш бинен. Ин мошина мега нархша 37 гуфтесем бо арзонтар мешавад. Мошин дар ноҳияи Данғара қарор дорад. 37,000 сомонӣ мошин мега нахадо не ки ягон камбудиша нагуфтанд. Барои ҳамин кадоми шумо ки маъқул карда бошен бо қадришон алоқа мекунем. Рақамо телефоншон мегафон мошин дар Данғара 37,000 сомонӣ. Лайкора гузоред ва навора подлизаш кунед. Шашум мошини фурӯшӣ ҳастаи бардорум Hyundai Starex ҳастае ки мошинаи мусофиркаш газкати чӣ хеле шумо дар комментария хоҳиш кардем. Hyundai Starex газкати соли барои 6 2003 солае ки судифуриш газа объем мотор 3 литра коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникаи бардорум кам будиша нагуфтиян. Электропакет 4 диска 4 балонаи 70% салоншам тозаи мошин мега нахадо ягон камбудиша нагуфтиян. Ха ягон камбуди дошта боша инаша ба телефон хатон пурсида мегирем. Нархи мошина мега 30,000 сомонӣ гуфтесем бо камтар дига муомила мешавад дар назди капоти мошин. Ин мошин дар душанбе 30,000 сомонӣ. Рақамо телефоншон мегафон аст кадоми шумо ҳам хел мехаред газакиша Hyundai Starex газкати марамат дига маълумотоша гирем. ҳафтум мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастаи бардорум бояд тайга ҳастаи Mercedes-Benz C-классе ки сечка гуфтага ҳастаи хай маълумоти пурраша мегирем. соли барои 6 1995 ҳастае ки бензин газ дорад. мотораш як 8 коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникае 4 баллонои покришкои 80%, 4 диска, раднои краска сафед, салоншам тоза. Дӯстони азиз ин сечка хай маълумотои пурра барои ки узризои инаша ама вобаста намекунад барои ки маълумотша хело камибад пешниҳод карда ҳастанд. Барои ҳамин мисол худтон бо занг зада кадомитон харидор бошен пурра карда мегирем. Нархи мошин мега 30,000 сомонӣ аст. Ин мошин дар ноҳияи ҷомӣ қарор дорад. ноҳияи ҷомӣ гуфтиян тамом 30,000 сомонӣ. рақамо телефоншо мегафон. ҳамин шумо агар сечка хар бошед ам хеле арақҳои арзон кади метавонед ки шумо занг зад агар ки сумтон тайёр боша. одамоне ки намехаранд мегӯяд мисол нороҳат накунад чунки одамони коргаранд марамат занг занед. ҳаштум мошини фурӯшӣ ҳастаи бардорум Daewoo Nexia ҳастае ки не ки бисёр чӯша мегӯяд ай Opel задем. соли барои 6 1995 бензин газ дорад. объем мотораш 1.6 литр коробкаш механикаи сайзтари мошин нахаду. торпедаи мошин мегӯяд ай Opel салон аз Opel 4 баллонаи 80% 4 диска яъне ки бисёр чӯша мегӯяд ай Opel мегӯяд мотор модел нахаду. мошин бардорум яъне ки бисёрша ай Opel задаги аст хай чӣ хеле ки дар сурат дезинхтон. срочно мегӯяд мефурӯшед бо нархи 11,000 сомонӣ. бародари азиз бо арзонам мешавад савдо дорад. рулшам мегӯяд ай Opel ҳамаш дар сурат амиҷа нишон додаги астае. мошин дар ноҳияи Данғара 11,000 сомонӣ бо муомила мешавад. кадоми шумо ки мехоҳед маромат тамос гиред. наҳум мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастаи бардорум Daewoo Matiz ҳастае ки светои сафед соли барои 6 1998 ҳастае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. мотораш мега хело экономия мега 0.4 литра коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегӯяд аккумулятор надорад ва ҳуҷҷатошам бучтага дига ҳама ҷош мегӯяд 100% нахадоай. раднои краска электропакет 4 баллонаи 70% ҳама ҷош 100% мегӯяд. я аккумулятор мезанем мегӯяд ва ҳуҷҷат мекунед дига ҳама ҷош нахадоай. хамира бо ягон сум мисол минус мега арзон мекунанд. нархи мошин мега 12,000 сомонӣ аст. ин мошин дар ноҳияи шаҳри нав қарор дорад. аз 12,000 сомонӣ бардорум бо арзон муомилаи хуба дорад. кадоми шумо ки мехоҳед рақамо мегафоншон аст. аз ҳамин рақамо занг зада бештари маълумотша худтон гиред. мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастаи бардорум ВАЗ 2107 молодёжный ҳастае ки соли барои 6 1985 ҳастае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. мотораш мегӯяд простой 1.5 литра коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегӯяд раднои краска мега временни капсула мегӯяд яъне ки ҳамихел раднои краскаш ҳастае 4 дискаҳои молодёжный мегӯяд заказ кади ва 4 баллонаи 80% дорад. мошин мега магнитофон кор мега салоншам тоза. мошин
хелайки дасти якдом мегашага дӯстонест ки нахадо мега камудиша нагуфтиян. Срош нафрохта мешавад бо нархи 8600 сомонӣ бо арзонтара мешавад. Ин мошин дар ноҳияи Зафаробод қарор дорад. 8600 сомонӣ бардорон арзонтар муомилаи хуб мекунем мега соҳибшон. Кадоми шумо ки мехаред на рақамҳои тисалшон навистагаса аз ҳамин рақамҳо дигар маълумоти пурраша метавонед гиред. мошини фурӯши навбатӣ аз Бадрон ВАЗ 21014 ҳастае ки соли бароишаш 2009 солае ки бензини холия. Моторш як 7 литре коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега нахадоса радной краска мега ҳамаҷо 100% срочно мега пул далкура мефурӯшем. 4 калпакои худа 4 балонаи 60-70% мега ва задни камера ҳамхелчо монитор дорад, магнитофон, чехол ҳамаш 100%. мошин бадрон камудиша нагуфтан срочно мега тоқа сум далкура алиш намешавад. нархи мошина мега 22000 сомонӣ гуфтесем бо арзон мешавад. ин мошин дар ноҳияи Қабудиён қарор дорад. 2009 солае ки солои навшаки радной краска и светои зуре хадавой батон азиз. рақамои телефоншон мегафон аст. кадоми шумо хадоем бо савдо мешавад. тоқа варанти сум мега марамат мега срочно занг занем бо савдо ҳам дорад. мошини фурӯши навбатӣ аз Бадрон Opel Vectra астае ки соли бароишаш 1993 солае ки мошина полни худ мега 95 кадем. ҳамин 93 мега ахироша 94 ҳисоб мехӯрад, не ки мошина полни худ мега айсар 95 кадян. бензин газ дорад, кор мегад моторош простой 6 литре коробка механика саистаи мошин мегад нахаду. мошин мега як сола ҳуҷҷат дорад, задагӣ пуштагӣ умуман надорад. 4 дискови рамашка, 4 балони 80%, чехолои нав ҳамаш 100%. мошин мегад задагӣ пуштагӣ умуман надорад. полни худ мега 95 кадем. моторош мегад модулай беҳтарина мега ягон расход нафта. люка дорад, магнитофон ҳамаш кор мекунад. дӯстон мо хай бисёри баъд такрор намекунем, барои ҳамин бо маълумотша худатон мегирем. нархи мошина мега 20000 сомонӣ гуфта, бисёри баъд не камтара дигар мега муомила мекунем. мошина мега сайсанаш бениҳоят тоза, ягон расход надорад. ин мошин дар шаҳри Душанбе пойтахт қарор дорад. кадоми шумо ки мехоҳед рақамҳои мегафоншон навистагаса аз ҳамин рақамҳо дигар маълумоташа гиред. агар шумо дар мошин хона замин боша барои фурӯхтан рой кунед, реклама мегузорем. ин буд 12 мошини фурӯшӣ. то видеои оянда.